барномаи ногуфтаҳо шурӯъ мешавад. аниқтараш барномаи навбати ногуфтаҳо бо иштироки яке аз ҳунармандони муътабар маъруф номдори на танҳо тоҷикистон балки мамолики форсзабон. дар кулли мамолики форсзабон ин ҳунармандеро ки аз тоҷикистон аст мешиносанд, дӯсташ медоранд, ошиқи садояш ҳастанд. вале ошиқи садо будан ин чизи дигар асту ошиқи фард будан ин чизи дигар аст. аслан ҳамаи мо шумо медонем ки зиндагии одамони эҷодкор ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи омма қарор мегирад. яъне агар 4 нафар сар як суфраи биншинанд, ҳатман атрофи зиндагӣ, атрофи либоспӯшӣ, атрофи гуфтору кирдору рафтори ин ё он шахси барҷаставу машҳур ҳарф мезананд. вале зиндагии инфиродӣ, зиндагии хусусии одамони эҷодкор ҷанбаҳое дорад ки дар ин паҳлӯи зиндагиашон на ҳар касро роҳ медиҳанд ва на ба ҳар як кас муяссар мегардад ки ба ин тарафи зиндагии одамони эҷодкор назар афкананд. одамони эҷодкор низ мехоҳанд мисли ҳама нафас бикашанд, ғизо бихӯранд, истироҳат кунанд, роҳат кунанд ва дар канори дӯстони худ лаҳзаҳоро сипарӣ кунанд. ба ҳамин хотир азизони дил, имрӯз барномаи ногуфтаҳо хотиррасон мекунам таҳия мегардад дар ҳамкорӣ бо маркази мебели хонаи ман. маркази мебели хонаи ман хушсифаттарин ҷиҳозро барои хонадони шумо пешниҳод мекунад. суроғаи мо шаҳри душанбе, кӯчаи пулодӣ 43. марҳамат, биёед зеботарин ашё ва ҷиҳозро барои хонадони худ интихоб кунед. ҳоло ман ба барномаи ногуфтаҳо меҳрнигори рустамро хушомадед мегӯям. хушомадед. ташаккури зиёд акай Орзу, саломат бошед. аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳамаи мухлисонам дуруди бепоён мерасонам ва шуморо низ бо барномаи ҷадидатон табрик мегӯям. ташаккур. ва чун дар ибтидои барнома гуфтем ки зиндагии ҳунармандон, зиндагии шахсони маъруф ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи омма қарор дорад, инҷо низ боз қайд мекунем ки меҳрнигор эътироз дорад. эътироз ба чӣ? эътироз ба ҳангомаҳои беасос, эътироз ба овозаҳои бепоя, эътироз ба ҳарфҳои козиб, ба ҳарфҳое ки ҳақиқат надоранд. яъне чӣ тавр имрӯз бисёриҳо ба муваффақияти меҳрнигор назар афканда мегӯянд ки чаро бо ҳунармандони ғайр тамос мегирад, чаро бо ҳунармандони бегона ҳамнишинӣ дорад, чаро бо ҳунармандони бегона тарона месарояд. ва имрӯз меҳрнигор дар барномаи ногуфтаҳо кулли эътирозашро ба саъми мову шумо мерасонад. эътирози нахуст нахустам ҳамин аст ки дар ин ҳолатҳо, масалан дар ки мо мисол бо хориҷиҳо ҳамкорӣ мекунем ё ин ки сурудҳои хориҷӣ мехонем, масалан фикру ақидаҳои нолозим надошта бошанд. чунки бисёри вақт масалан ман сурудҳои ҳиндӣ замзама мекунам, мегӯянд ки и ягон ҳиндира ёфтагиай бисёр сурудҳои ҳиндӣ мехонад ё ки ҳамихел фикрҳошон бениҳоят бисёр ҳастанд. лекин ман мисол мегӯям ки хай мардуми мо филмҳои ҳиндӣ тамошо накунанд, ку филмҳои голливуд тамошо накунанд ё ин ки бо сурудҳои хориҷӣ масалан рақс шодӣ накунанд. ку аз ин лиҳоз бисёр ин маро роҳафтода нороҳат мекунад ки ман ин қадар кӯшиш мекунам, ин қадар мехоҳам ки мардуми тоҷикистони азизамро берун аз тоҷикистон муаррифӣ кунам, лекин мардуми мо бошад дар пахшҳои мустақим нодуруст мефаҳманд ё ки суханҳои қабеҳ мезананд. аз ин лиҳоз бениҳоят нороҳат мешавам. албатта бархе аз мардуми мо чунин назар доранд ки агар меҳрнигор суруди ҳиндӣ хонд, пас ҳатман шояд бо ягон ҳинду робита дорад. вале дар асл меҳрнигор ин фақат робитаи ҳамкорӣ аст, яъне ягон чизи шахсӣ нест. шумо агар ба ман бовар кунед, ман бо ягон кас робита надорам ва робитаи ман бо ҳунармандони хориҷӣ фақат корӣ аст. фақат робитаи эҷодӣ аст. робитаи эҷодӣ аст ва ягон фикру мисол ақидаҳои нолозим мардуми мо накунанд, чунки ман кӯшиш мекунам ки
бо ҳунармандони маъруфи хориҷӣ ҳамкорӣ кунам то ки сатҳи тоҷикистонро боз ҳам баландтар бардорам ки тоҷикистонро боз ҳам бишносанд чунки ватанро миллатро аз фарҳанг мешиносанд ва ман кӯшиш мекунам ки бо истеъдоди худам дар тамоми ҷаҳон тоҷикистони худро то ҳадди имкон муаррифӣ кунам. хуб биёед атрофи ҳамкории шумо бо ҳунармандони ҳинду ҳарф мезанем. ман чӣ тавре ки ҳамагон медонанд аз хурдӣ сурудҳои ҳиндиро дӯст медорам ва ҳатто дар сафоратхонаи ҳиндустон низ 1-4 сол таҳсил карда будам ва бисёр орзу доштам ки ба Болливуд биравам, дар он ҷо суруд бихонам ва ба орзуям расидам. 2 маротиба ба Болливуд рафтам, дар озмуни Rising Star иштирок кардам ва дар озмуни Дилҳи ҳиндустанӣ бо ҳунармандони ҳиндустон дар он ҷо вохӯрдам, бо ситораҳои машҳури Болливуд, Сунитхи Чоуҳан, Бадшаҳ, Притам яке аз композитороне ки мисол дар филмҳои ҳиндӣ сурудҳо эҷод мекунанд, Дилҷит Досанҷ ва ғайраҳо. Бисёр як чӣ хел гӯям таҷрибаи хуб барои ман шуд, як лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда ки ман тавонистам. Бовар мекунед Тоҷикистонро дар Ҳиндустон намедонанд Тоҷикистон чӣ мамлакат аст, Качакистан мегӯянд ё ин ки Казахстан мегӯянд, намедонанд, ё ин ки Узбекистон фикр мекунанд. ва вақте ки ман бо либосҳои миллӣ, бо либоси чакан баромадам, ба ман гуфтанд ки ягон либоси ҳиндӣ барои ту медиҳем. Гуфтам не, ман ба либоси миллии тоҷикӣ баромад мекунам ки пироҳани тоҷикиро ба хориҷиҳо муаррифӣ кунам. вақте ки ба саҳна баромадам, онҳо ҳайратӣ шуданд ки ин қадар духтари зебо бо либоси зебо масалан дар рӯи стейҷ баромадааст ва ба ман савол карданд ки ин либоси ту чӣ маъне дорад, ин чӣ либос аст. Ба онҳо ман фаҳмондам ки ин либоси миллии тоҷикӣ чакан ҳаст ки бисёр либоси таърихӣ аст ва ба онҳо ҳатто кӯлоҳои тоқи чакан туҳфа кардам. Бисёр ба онҳо писанд гашт ва ин албатта ки на танҳо бурдбори ман аст, бурдбори миллати тоҷик аст ки ман дар он ҷо тавонистам пироҳани тоҷикиро нишон бидиҳам ва албатта ки ба мақсадам расидам. Айни ҳол Тоҷикистонро дар он ҷо мешиносанд. Хай шумо медонед ки миллион миллиард нафар одам аст. воқеан дуруст аст, ба воситаи ҳунар дар дунё ин он миллатро мешиносанд. ҳунар шиносномаи миллатҳо аст. мо ба хориҷи кишвар барои нозфурӯшӣ намеравем, мо барои яъне нозро намефурӯшем. мо барои меравем ки ватани азизамонро муаррифӣ кунем. ҳадафи мо ҳамин аст ки Тоҷикистонро муаррифӣ кунем ва касоне ки чӣ фикр мекунанд ин барои ман муҳим нест, чунки вақте ки ман ба хориҷи кишвар меравам, мегӯям ки аз Тоҷикистонам ва бо забондонӣ, бо иффат, бо тарбия меравам, онҳо албатта ки дар ҳайрат меафтанд ва онҳо албатта ки фикру андешаҳояшон нисбати Тоҷикистон дигаргун мешаванд. ин барои ман муҳимтар аст. хеле хуб. акнун чанд вақти охир шумо бо яке аз оҳангсозони маъруфи Марокко тарона сароидед. бале, мехоҳам ки роҷеъ ба ин ҳамкориятон ҳарф бизанед. шумо қаблан шинос будед ё на? муносибати шумо чӣ гуна аст? албатта ки ман бо он кас тӯли 2 сол аст ки шинос ҳастам ва Редван Дири яке аз композиторони машҳури Марокко мебошанд ки ба зиёди ҳунармандони ҷаҳонӣ оҳанг мебанданд ва он кас низ сароянда низ ҳастанд ва ман амин дар рӯзи ошиқон 14 феврал як идея дар сарам омад ки як суруди бо забони ҳиндӣ ва форсӣ барои мухлисонам пахш кунам ва ин суруд вақте ки тайёр шуд, ман ба Редван Дири фиристодам, гуфтам гӯш кунед чӣ хел аст ва ба он кас бисёр писанд омад ва ман бовар кунед намедонистам. Он кас гирифт бо забони арабӣ пайваст кард овози маро ва ба ман фиристод. Гуфт ки агар ҳаминро кори яъне шумо махсус ин дуэтро тайёр накардед, ҳамин тавр сурат тасодуфӣ. бале, ва он кас гуфт ки биё ин корро як кори хуб анҷом бидиҳем, фикр мекунам ки бисёр ба мухлисон писанд мегардад ва ҳамин хел ҳам шуд. мо ин сурудро муштарак кардем ва дар ман бовар кунед ин хел интизор набудам ки дар худи Марокко ман ин қадар машҳур мегардам бо ин суруд ва ҳатто ин сурудро Редван Дири ба Саад Ламҷаред фиристоданд. он кас яке хай ҳама медонанд ки бале, Саад Ламҷари яке аз ҳунармандони маъруфи на танҳо мамолики араб балки ҷаҳон аст. як таронаи хеле маъруфе дорад ки мардуми тоҷики мо ин таронаро хеле дӯст доштанд. Инта муаллим. бале, ҳатто ман ин сурудро бозхонӣ кардам. ҳамин сароянда дар саҳифаи инстаграми худ тиккаеро аз дуэти Меҳрнигор ва Редван
گذاشت که این فکر میکنم یک بردباری است، یک موفقیت است برای مهرنگار و هم برای ردوان. بله باور میکنید ما حتی با ردوان دیری در پخش مستقیم برآمدیم و اون کس در خریطه تاجیکستان رو نشان داد که چقدر کیلومتر از مراکو دور است، دولت مثلا چگونه دولت است در پخش مستقیم برای مردم مراکو فهموندن. باور کنید من یک مثلا چخیل گویم افتخار کردم که با واسطه هنرم توانستم ذره باشد تاجیکستان رو در مراکو معرفی کنم. و باز از همون تیکایی که در پخش مستقیم مثلا با من پرسان کرد ردوان دیری که مراکو رو تو چطور میدونی مثلا این دولت یعنی این در برنامه تلویزیونی در نشر مستقیم؟ نه در نشر مستقیم نه، این در اینستاگرام. چطور که میدونید اینستاگرام حاضر بسیار یک سامانه در نشر مستقیم اینستاگرام. بله. بعدن من گفتم که مراکو رو از حساب سعد لامجرد میشناسم که بسیار مخلصش هستم. اون کس کفکوبی زد سعد لامجرد مثلا این سخنها رو ببیند بسیار شاد میشد و با من گفت که یک سرود رو زمزمه کن از سعد لامجرد. بعدا من یک سرودش رو زمزمه کردم. کدوم سرود رو؟ لمنش کی حالی اللي شغلتي بالي بتسهران ليالي نفكر فيك. همین سرود رو خوندم و اون کس بسیار پسند شد و در صفحه اینستاگرام خود باز ما رو در صفحه اینستاگرام خود پست کرد و نویسان که من آوازی طلایی دارم و حتی مخلصی من شدم. باور کنید من از شادیم نمیدونم قریب دلم از کار بیمونه. چقدر من صدایش رو دوست می داشتم و فکرم حتی نمی کردم که یک روز من با سعد لامجرد گفتگو میکنم، شناس میشم و حتی در صفحه خود ما رو پست میکند. این یک باور کنید مثل یک معجزه شد برای من. بسیار من خرسند شدم و حتی از دوستم ردوان دری سپاسگزار هستم که با واسطه اون کس من با سعد لامجرد شناس شدم. بهترین هنرمند هستم. و یک چیز دیگر زفرمندی همین است، غالبیت همین است. غالبیت اون نیست که مثلا با واسطه یک نفر یا یک نفر دیگر ما با جای راه میابیم با کمک این یا اون نفر. غالبیت همین است که یک انسان معروف، یک انسان نامدار و مشهور هنری باز یک نفر دیگری رو اعتراف میکند. این سراینده خیلی نامدار مخلصی مهرنگاری رستم است و حتی با من پیشنهادی همکاری دادن در آینده. انشالله که شاید در آینده یک جا یگان کاری مشترک انجام بدهیم. و یک سوال، شما ردوان دیری و سعد لامجرد رو باری از پیش دیده اید؟ باری واخورده اید شما؟ نه ندیدم، لیکن با واسطه اینترنت صحبت میکنیم. خدا خواهد در آینده شاید با مراکو بیرم یگان مراتبه، چون که بعد از همین برآمد من بسیار دوستداران پیدا کردم، مخلصان پیدا کردم در مراکو که هر روز می نویسند ما تو رو انتظار ما تو رو دوست داشتیم، تو بهترین آواز داری. همین خیل سخنها به نهایت من شاد شدم که یک کاری مشترک تصادفاً با این قدر یک کاری چه خیلی گویم پرمساحت انجام یافت. من تا حال در حیرت هستم راستیگه. من اصلا میدونم که ردوان دیری بعد ترانه‌سرایی با مهرنگار، بعد ساختن این دویت در رسانه‌های کشورش، مخصوصا در مطبوعات دوری راجع به این همکاری خیلی چیزها نوشت، مصاحبه داد، در این باره گفتگوها انجام داد با روزنامه‌نگاران کشور مراکو. ولی در نشر مستقیم چگونه سوالها و چگونه برخوردها با عمل آمدن در نشر مستقیم اینستاگرام در نظر دارم؟ بعضی نفرها خوب مثلا این رو قبول کردن، بعضی بسیاری نفران سخنهای قبیح گفتن، مثلا یا اینکه گفتن که هو اکنون از هندوستان به مراکو گذشته است، یا اینکه مثلا فکرای بد، اندیشه های بد راستیگه من رو افتاده کرد، یا اینکه وقتی من با زبان انگلیسی صحبت میکنم میگن که از زبان خودت گپ زن. نمیدونم چرا برعکس کی فخر کنن که هنرمندان ما زباندان هستن، مثلا میتونن معرفی کنن تاجیکستان رو، لیکن اونها برعکس سخنهای بد میزنن. من نمیدونم، من راستیگه به نهایت شرم داشتم. خیرت که
ҳамун Редван дар ин намедонад ки масалан мардуми мо баъзе нафараш чӣ менависанд. Ман рости гап бениҳоят аз ин роҳ афтода шудам ва ҳатто дар ғазаб омадам. Баъдан боз як рӯз баъд пахши мустақим кардам ва гуфтам ки охир намефаҳмам касоне ки инстаграми ман медароянд пахши мустақим маро нигоҳ мекунанд ё ин ки ба ман обуна шуданд, ба ман гапҳои қабеҳ мезананд, лекин дар ман обуна шудаганд. Охир вақте ки ҳамун ҳунарманд, ҳамун шахсият ба шумо писанд нест, надароед ҳамун саҳифаи интернетӣ ҳамун шахс надароед. Охир ман бо онҳо каме яъне битафовут аз канори ҳамин саҳифа гузар кунед. Агар дар арсаи байналмилалӣ бо забони русӣ ё ин ки инглисӣ ё ин ки дигар забон ҳарф зада натавонӣ, мегӯянд ки забонро намедонад, бесавод аст. Ва агар ҳарф бизанад, мегӯяд ки забони худаш шикор кардааст ки бо забони ғайр ҳарф мезанад. Ва агар умуман ҳарф назанад, мегӯяд ки ин умуман ҳарф намезанад. ва агар ҳарфи баланд бизанад, мегӯяд ки ин духтар шарму ҳаё надорад, ин қадар баланд ҳарф. Агар паст ҳарф бизанад, мегӯяд ки ин ҳарф ҳам зада наметавонад, овоз ҳам надорад. хулоса агар дунболи афкори ҷамъиятӣ биравӣ, пас барои худат бояд зиндагӣ накунӣ. Агар дунболи афкори ҷамъиятӣ биравӣ, ва ман ҳеҷ вақт намехоҳам ки ин андешаҳои ҷамъиятӣ туро деградейшн бикунанд. дар деградейшни ин андешаҳо бояд набошӣ. Вораста девори деградейшнро бишкан. ман аз ин лиҳоз тасмим гирифтам, баъзе вақт зиқ мешудам, лекин ман тасмим гирифтам ки дилам мустаҳкамтар шавад. Ман тасмим гирифтам ки иродам мустаҳкамтар шавад ва боз ҳам ба пеш равам, чунки ман ҳеҷ вақт ба ҳеҷ кас намегузарам ки ё ки дили маро озурда кунад ё ин ки ман аз санъати худ даст бикашам. Ва ман кӯшиш мекунам ки ҳунаре ки ба ман худованд додааст, инро боз ҳам сайқал диҳам ва Тоҷикистони азизи худамро боз ҳам муаррифӣ кунам то ҳадди имконе ки аз дастам меояд. медонед дӯстони нозанини ман, онҳое ки мехоҳанд зиндагиашон зебо бошад, онҳое ки мехоҳанд саодат хонадонашонро печида бигирад, онҳое ки мехоҳанд нуру ҳарорату гармиву табассум ҳамеша дар зиндагиашон ҳукмфармо бошад, ҳамеша ҳарфи хуб мегӯянд. ҳарфи хуб созанда аст ва ҳарфи хуб амалӣ мегардад. андешаи хуб дар зиндагии мо ба амал табдил меёбад. инро Эйнштейн исбот кардааст. яъне агар мо андешаи торик дошта бошем, андешаи зишт дошта бошем, каломи бад дошта бошем ва ҳатто дар поёни ҳамун шаҳрномаҳое ки дар саҳифаҳои интернетӣ нашр мешаванд, каломи бад, ҳарфи бадро бизанем, ин бадӣ ҳатман ки ба рӯзу рӯзгори мо бо нерӯи даҳчанд бармегардад. яъне қиссаи бумерангро аз ёд набаред ки бумерангро мо ба осмон меафканем, ҳатман пас мегардад ба ҷониби мо. яъне агар бадӣ бикунем, бадӣ мебинем, некӣ бикунем, некӣ. дар ин фурсати кӯтоҳе ки зиндагӣ барои мо додааст, ба хотири қадам задан, нафас кашидан, некӣ кардан, набояд ба бадӣ даст бидиҳем, набояд ҳамдасти бадӣ бошем, бояд ҳамеша нек бошему некукор. ва барномаи имрӯзаро низ бо иштироки меҳрнигор ҷамъбаст мекунем. фақат дар охир як суол, таронаҳое ки нав иншо мешаванд, кадом таронаҳоянд, чанд таронаанд, моликиянд, дар ҳамкорӣ бо киҳоянд ва ихлосмандон кай ин таронаҳои тозаи меҳрнигорро интизор бошанд? чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, ман сурдҳои ҷадид навбанав тез пахш мекунам баҳри мухлисонам ва имрӯз бошад як сурди ҷадидам бо як бозхонӣ кардам аз шодравон Аҳмад Зоир, гуфтам ки нарӯ. бисёр як суруди зебо аст, инро сароидам ва боз якчанд оҳанги дигарро ман эҷод кардам, яъне худам эҷод кардам ва чӣ тавре ки медонед шеърҳояш боз аз шумо аст. аллакай ман рости гап ногуфта намонад, бисёр бароҳат бо орзуи соев кор мекунам, чунки қаламашон бениҳоят фаҳмо аст, бениҳоят дар чӣ хел гӯям, дар зеҳни одамо тез мешинад. барои ҳамин ба ман бисёр ҳамкорӣ кардан бо шумо писанд аст. садои меҳрнигор нотакрор аст, беҳтарин садо аст ва мо якдигарро басфиситоиш кардан менишинем. шумо барои таъриф меарзед акаҷон. сурудҳои тару тоза дар наврӯз иншоаллоҳ ки баҳри мухлисонам пешкаш мекунам ва боз дар барномаҳои хориҷиҳо иштирок мекунам. Тоҷикистонро дар наврӯзи байналмилалӣ масалан муаррифӣ мекунам ва
боз як сурудро замзама мекунам бисёр суруди зебо аст ба дилам наздик аст ки оҳангашро худам эҷод кардам шераш бошад аз орзуи су агар ки имкон бошад шумо низ бо ман замзама кунед ин сурудро марҳамат агар тавонам аз уҳдааш агар бароям албатта шумо садои хуб доред метавонед боз ғами ҳиҷрон чашми гирён ману борон боз дили нолон чашми гирён ману борон чак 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 зибо мехона борон мереза дона дона чак чак дил ба ёди ёр аст ҷудои душвор аст чак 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 зибо мехона борон мереза дона дона чак чак дил ба ёди ёр аст ҷудои душвор аст аҳсан фикр мекунам баробари ман озира ҳамаи мухлисони меҳрнигор қарсак мезананд ва ман танҳо як чизро мегӯям ҳунарро дар қолаби танги як маҳал ҳеҷ гоҳ ҷо накунед ва дар кадом гӯшаи дунё агар меҳрнигор баромад накунад бо лафзи тоҷикӣ тарона мехонад бо забони тоҷикӣ месарояд ҳунари моро иффати зани тоҷикро илму ирфони зани тоҷикро дар сатҳи баланд намоиш медиҳад ва ононе ки намехоҳед меҳрнигорро дар саҳнаҳои байналмилалӣ бубинед бисӯзед зеро ба қарибӣ меҳрнигор дунёро фатҳ мекунад ҳамин ҷо барномаи ногуфтаҳо ба анҷом мерасад ака арзуманд бахшиш гуфтанӣ ҳастам ки ман ҳеҷ гоҳ аз мисол боварии мухлисонам дур намешавам ва кӯшиш мекунам ки ҳеҷ гоҳ қадри онҳоро нашканам ва сазовори боварии онҳо бошам хеле хуб дар ниҳоят як бори дигар қайд мекунем ки барномаи ногуфтаҳо дар ҳамкорӣ бо маркази мебели хонаи ман таҳия мешавад маркази мебели хонаи ман хонаҳои шуморо зебо мекунад гармиву ҳарорат ва муҳаббати шуморо зиёд мекунад марҳамат биёед интихоб кунед аз мебелҳои босифат ва таҷҳизоти бисёр ҳам зебои маркази мебели хонаи ман воқеъ дар шаҳри душанбе кӯчаи пулодӣ 43 ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад ба шабакаи мо пайваст шавед обуна шавед ва бинависед ки ғайр аз меҳрнигор боз кадом чеҳраҳои боризу барҷастаро дар барномаи ногуфтаҳо дидан мехоҳед барои ҳамаи шумо нозанинҳо тани сиҳат ва зиндагии зебо таманно мекунам хайр